با انجام دادن анъанаҳои ҷашни сада, ниҳолшинони шохчаборӣ ба тартиб даровардани дарахтону буттаҳо ва гулҳо, таҷлили ин ҷашни аҷдодӣ дар боғи агробиолаборатории Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ оғоз ёфт. омӯзгорону донишҷӯёни ин муассисаи олии таълимӣ дар якҷоягӣ ба ҳашар баромада, гӯшаҳои алоҳидаи ин боғро аз расаниҳои бегуна тоза карда, бехи дарахтонро нарм ва ниҳолҳои нав шинониданд. бояд гуфт ки масоҳати боғи агробиолаборатории Донишгоҳи омӯзгорӣ ба беш аз 21 гектар баробар буда, дар он дарахтони мевадиҳандаву сояафкан нигоҳубин карда мешаванд. дар доираи ҳаракати ҷумҳуриявии ниҳолшинонӣ ки аз моҳи январ то моҳи март идома мекунад, аллакай дар ин боғ зиёда аз 800 бех ниҳоли дарахтони мевадиҳанда аз қабили навъҳои гуногуни себ, нок, шафтолу, зардолу, гелос, хурмо ва амсоли инҳо шинонида шуд ки аксарияти онҳо ниҳолҳои 2 ва 3 сола мебошанд. дар доираи ҳашари навбатӣ дар ин ҷо боз садҳо бех ниҳол шинонида шуд. имрӯз дар заминаи ин ташаббусҳо як қисмати боғи мазкур ки қариб ки аз қобили истифода берун буд, бо ҳузури донишҷӯён ва кормандони донишгоҳ шанбегии дастаҷамона баргузор карда шуд ва чӣ хеле ки мо шумо шоҳидем, имрӯз бо ҳузури худи донишҷӯён тамоми ин атрофи боғ аз чизҳои нолозим ва аз гиёҳҳое ки умуман қобили истифода нестанд тоза карда шуд ва итминон комил аст ки дар ҷои тоза намудани ин дарахтҳо боз дарахтҳои нави мевадиҳанда шинонда мешавад. баъд аз анҷоми ин оини ҷашни сада, яъне ниҳолшинонии омӯзгорону донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар саҳни бинои таҷрибаомӯзӣ аз ҷашни сада истиқбол карданд. дар оғоз ректори донишгоҳ Аҳлиддин Ибодуллозода ҳозиринро бо муносибати ин иди аҷдодӣ табрику таҳният гуфта, иброз дошт ки таҷлили ҷашну суннатҳои мардумию миллии тоҷик аз қабили сада, наврӯз, меҳргон барои аз нав зинда намудану ба насли оянда мерос гузоштани нозукиҳои тоҷиконаи он қарзи ҷонии ҳар як фарди ҷомеаи тоҷикистонӣ мебошад. сада на танҳо як ҷашни қадимӣ, балки як рамзи ҳамгироии инсон бо табиат ва арҷгузорӣ ба фарҳанги аҷдодӣ мебошад. он моро ба қадршиносӣ аз нерӯи офтоботаш ва гармии зиндагӣ ҳидоят мекунад. бо эҳёи чунин ҷашнҳо мо суннатҳои ниёгони худро зинда медорем ва онҳоро ба наслҳои оянда мерос мегузорем. дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарофати истиқлолияти давлатӣ иди сада аз нав эҳё гардид ва мин баъд ҳамасола онро дар ҷумҳурӣ бо шукӯҳу шаомати хоса ҷашн мегиранд.